бо мақсади иҷрои амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва шиносоӣ бо ҷараёни корҳои ободонию созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Мӯъминзод Камолиддин Рамазон бо ҳайати корӣ дар ноҳияи айнӣ аз фаъолияти як қатор иншооти муҳими иҷтимоӣ ва раванди корҳои созандагӣ дар бахшҳои гуногуни ҷомеа дидан кард. Дар ҷараёни боздид ба масъалаҳои баландбардоштани сифати таълиму тарбия, ҷорӣ намудани усулҳои муосири омӯзиш, рушди қобилияти зеҳнии кӯдакон, тарбияи насли соҳибмаърифат, ватандӯсту худшинос ва иҷрои босифати дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмони Раҳмон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. Зимни мулоқот бо сокинон, кормандони муассисаҳо, омӯзгорон, табибон, мураббиён ва ҷавонон масъалаҳои тарбияи насли наврас дар рӯҳи ватандӯстӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, садоқат ба давлату миллат, ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ва саҳмгузорӣ дар ободонии ватан мавриди таваҷҷӯҳи махсус қарор гирифта, таъкид шуд, ки пешрафти устувори ҷомеа маҳз аз фаъолияти самараноки ҳамаи соҳаҳои иҷтимоӣ ва иштироки фаъоли шаҳрвандон вобастагӣ дорад. Дар идомаи сафари кори худ раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳайати ҳамроҳонаш дар ноҳияи Ҷабор Расулов бо як қатор иншооти ҳаётан муҳим, аз ҷумла бо лоиҳаи аз навсозии варзишгоҳи марказии ҷавонӣ воқеъ дар ҷамоати шаҳраки Меҳроботи ноҳия боздид ба амал овард. Варзишгоҳи мазкур барои 3000 ҷойи нишаст пешбинӣ шуда, дар он тамоми намуди варзиш гузаронида мешавад. Бунёди ин иншоот имконият медиҳад, ки на танҳо насли наврасу ҷавон, инчунин қишри гуногуни ҷомеа бо варзиш машғул шуда, на танҳо баҳри пешрафти соҳа, балки барои солимии ҷомеа имкони ҳамаҷониба фароҳам меоварад. Дар ноҳия ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди гузал дари худро барои мизоҷон боз намудааст, ки дар он 35 нафар занҳои маҳаллӣ бо дӯзандагӣ машғул мебошанд. Коргоҳи мазкур асосан либосҳои ягонаи мактаби барои муҳассилини дабистон омода менамояд. Он дар як моҳ 5000 дона сару либос истеҳсол менамояд. Ҳамчунин дар ноҳия коргоҳи пойафзолбарории Шоҳин низ фаъолият бурда, асосан аз маҳсулоти ватанӣ пойафзол барои кӯдакону калонсолон истеҳсол менамояд. Дар мулоқот гуфта шуд, ки барои боз ҳам беҳтар намудани сифати маҳсулот ва рақобатпазир гардидани он имконияти мусоид фароҳам овард. Зеро талабот ба пойафзол на танҳо дар ноҳия, балки дар миқёси кишвар бештар мебошад. Дар идомаи боздид гурӯҳи корӣ аз ширкати Сомон Сохтмон ва К дидан намуда бо лоиҳаи бинокории замонавӣ шинос шуданд. Ширкати мазкур барои бунёди манзилҳои истиқоматӣ, таҳру намуди ороиши ноҳия малаку маҳорати хосаро доро мебошад. Дар идома ҳайати кори кумитаи мазкур бо лоиҳаи сохтмони бинои иловагӣ дар ҳудуди кӯдакистони рақами 9 ноҳия воқеъ дар ҷамоати деҳотӣ Сомониён шинос шуд. Бинои иловагӣ барои 108 нафар кӯдак пешбинӣ шудааст. Бинокорон азм доранд, ки кӯдакистони мазкурро дар муҳлатҳои муқаррар гардида мавриди истифода қарор диҳанд. Раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар мулоқот бо сокинону фаъолони ноҳия оид ба муҳтавои амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба эълон гардидани соли 2026 соли вусъатбахшидани корҳои ободонию созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ табодули назар намуд.